зибади рафтанат ҳолам парешон. ҷигар садпора асту дида гирён. ту будӣ қуввати дил, нури чашмон. равонат шод бодо эй падарҷон. фироқат дидагонам тар намудааст. маро бемору бас лоғар намудааст. вуҷудам сӯхта хокистар намудааст. равонат шод бодо эй падарҷон. ту будӣ шаҳсутуни хонадонам. ту будӣ маънии умри равонам. ҳамеша номи ту вирди забонам. равонат шод бодо эй падарҷон. ту будӣ қиблагоҳам, такягоҳам. ту будӣ пушти бонам, сарпаноҳам. ту рафтиву кунун бо сӯзу оҳам. равонат шод бодо эй падарҷон. набиншастам ба серӣ дар канорат. маро ҳар лаҳзае гирад хуморат. гирам оғӯши ман санги мазорат. равонат шод бодо эй падарҷон. аз ниёзӣ барои падарони хуфта дар хок. дӯстони азиз, даст ба дуо мебардорем равони он падароне ки дар барамон нестанд шод ва хонаи охираташон обод бошад. худо раҳмату мағфират кунад падарони мо шуморо.